Як шаба меҳмонат кунам, номри телефон табте зебо ки телефонат кунам. Ба ту зебо ки дигар мисли ма ошиқ мешавад, номри телефон ша намета, оҳ дилакам зиқ мешавад. Ба ту зебо ки дигар мисли ма ошиқ мешавад, номри телефон ша намета, оҳ дилакам зиқ мешавад. Номри телефон табте, номри телефон ма бигирӣ, номри телефон табте, номри телефон ма бигирӣ, номри телефон ша намета, эй худо ҷон ша бигирӣ, номри телефон ша намета, эй худо ҷон ша бигирӣ. Ай ёр биёем зи фироқат зидаи дур, ман нағма надорум ки ту торею ба тамбур, гӯшори гӯша дар назарам хушаи ангур, миҷгони ду чашм дар назарам чунеши занбур, шодум ки шабе дар барам оҳиста биёӣ. Ай нақра нигин дорӣ чордилат бине, маҳи дил дорам шоле ба сар дорӣ, холо аҷабо ма гирифтору бо худ дилу ҷон бигӯ дигар қуввати дил ма лаби бому дар хона дароӣ магар зуд бароӣ. Ай ёр ба дастҳои сафедат қаламай ба нугина, сурмара мазан дилбари ман пеши оина, як ёра ки майдаҳа ки сад барги тарум пешум бишина, ту боша инав тур сари дастам биёӣ. Як шаб зи фироқи рӯята надидам мурдум, дар банди ҷигар тири ғами ишқи ту хӯрдум, як нав ба қиёмат ҳаваси рӯи ту бурдум, сар то ба қадам дар коклой зебои ту мурдум, ту оби лаби ҷӯй ба ҳар кӯй давонӣ, ту оби лаби ҷӯй ба ҳар кӯй давонӣ, ту оби лаби ҷӯй ба ҳар кӯй давонӣ. Садош Рӯзбекҷон Фавода, зинда бод мегафон. Дӯстони азиз, барои Рӯзбек Файзалӣ қарсагӯ кардем охи. Мараш, мараш. Рӯзбекҷон зинда бошӣ. Якта розыгрыш мешавад инҷа. Рӯзбек Файзалӣ бо дасти муборакашон дар ноҳияи овозадору бузурги Восе тантанаи идона рафта истодааст. Рӯзбек Файзалӣ рақами номбаршударо мекушояд. Эҳе, ин баъди ҷанг будай ку Рӯзбекҷон? Як бихон. 1947. Худоро шукр ки ҷанги бузурги ватанӣ рафт. 1947 аз ки аст? Туфа чи ай? Туфа тифал ба тоҷикӣ чойҷӯшонак. Тифал чойҷӯшонак. Мемонӣ чойтам, мерай сари пахтам, меои ки тифал хонаи дигарӣ рафта. Аз ки аст? 1947. А баша биё салом кунем, нағзи сози тинҷи. Рақами чандай? 115. 1215 мо нагуфтем ака. 1115. Разворот кунед, обратно Кӯлоб равед. Саломат бошед. Дидӣ велосипед гуфтам номерша аҳ нест омадеста. 1115. Ака ҳоли дертар вай медурояд, вай мумкин 07 бошад. Барои мардуми сарбаланди тоҷику тоҷикистонӣ чӣ нияту орзу доред? Ваҳдати миллиро барои ҳамватанонам табрик гуфта ва хони он дорам ки ҳамеша сарбаланд бошам.